Ассалому алейкум дӯстои азиз, насиб боша барои бачаҳои дар аэропорт руст мондагӣ хӯрока бурдестем. Ман як 300 дона об гирифтем, 300 таи дигара пагаҳ мебарем насиб боша. И пакетҳо за ошай барое ки бигирем қин меша фуроварданаш. 150 шаи хел бор кардем, 150 шаи хел бор кардем. Иҷа масалан якта оши ба маззаи да иҷа нон астай, салатай ва салфетка. Хай иншалло ки нормальни ужин мекунанд. Таксиҳо хизмат дан, алон нигаҳбоншон боша, шери наран. Моро ҷизат кардестанд намояндагиҳои вай, намояндаҳои сафорат дар аэропорт. Мо гап занон карданд, иҷозат гирифтанд. Худо хоҳад рафта дуромада бачаҳоро хабар мегирем ва ин хӯроки ба маззара метиҳемшон. Як ужин нормалӣ мекунам. Пага ҳам бо мебарем насиб боша иншалло. Бачаҳои таксиста ҳазору раҳмати калон, ҳаматон да шумо давраи пандемия маладес буден, ҳаматон зинда бошед.